прокуратураи генералии Тоҷикистон нисбати Азиза Давлатова ва шавҳараш Лутфулло Давлатов, ки ба латукуби Мадина Мамаҷонова гумонбар дониста мешаванд, парвандаи ҷиноятӣ боз кард. Аввалӣ барои қасди одамкушӣ ва дуввумӣ барои азобу уқубат ба ҳабс гирифта шуданд. Дар ин бора дар иттилоияи расмии прокуратураи генералӣ гуфта мешавад. Манба менависад, ки ин ниҳод муроҷиати шаҳрванд Зулфия Алимоваро оиди ба ҷароҳати вазни ҷисмонӣ ба муассисаи давлатии шифобахши шаҳри Душанбе қарияи боло бистарӣ шудани духтараш Мамаҷонова Мадина, ки тавассути ВАО ба президент, раиси Маҷлиси миллӣ ва прокурори генералии Тоҷикистон пешниҳод шуда буд, мавриди баррасӣ қарор додааст. Дар иттилоя гуфта мешавад, маводи қаблан санҷида шуда аз воҳиди тафтишоти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ талаб карда омӯхта ба пешбурди раёсати тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ махсусан муҳими прокуратураи генералӣ қабул шудааст. Дар натиҷа нисбати Давлатова Азиза Турсуновна бо қисми 3 моддаи 32 қисми 1 моддаи 104 сӯиқасди одамкушӣ ва шавҳараш Давлатов Лутфулло Давлаталиевич бо банди веи қисми 2 моддаи 117 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида номурдагон ба ҳабс гирифта шуданд. Тафтиши парвандаи ҷиноятӣ идома дорад, омадааст дар иттилояи прокуратура. Бояд гуфт, ки субҳи имрӯз раиси Маҷлиси миллӣ ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ дар робита ба қазияи Мадина Мамаҷонова бо иштироки роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷаласаи махсус гузаронида аз онҳо хостори тафтиши пурра ва мунсифонаи парванда шуда буд. Аз ин пештар Рустами Эмомалӣ парвандаи Мадинаро таҳти назорати шахсӣ гирифта буд ва бо дастури ӯ бо прокуратураи генералӣ ва вазорати корҳои дохилӣ санҷиши ҳолати кор аз нав оғоз карда шуда буд. Пеш аз ин фаъолон бо унвони раиси шаҳри Душанбе, Додситони Кул ва вазири корҳои дохилии Тоҷикистон муроҷиатнома навишта хостори таҳти назорати худ гирифтани парвандаи Мадина шуданд. Ёдовар мешавем, ки Мадина Мамаҷонова 25 августи соли равон ғайб зада баъди 14 соат бо ҷароҳатҳои вазнин ба бемористон интиқол ёфт. Гумонбаршуда дар ин парванда Давлатова Азиза ҳамсари қонунии марде мебошад, ки Мадина бо ӯ мулоқот кардааст.